бо мақсади таъмини дастуру супоришҳои асосгузори сулҳуваҳдат пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати сабзу хӯрамгардонии муҳити зист ва саҳм гузоштан дар ободии диёр, роҳбарият ва ҳайати шахсии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ шанбегии умумӣ гузаронида ба ниҳолшинонӣ иқдом карданд. ниҳолҳои ҳамеша сабз, дарахту буттаҳои сояафкану ороишӣ бо мақсади сабзу хӯрамгардонӣ дар ҳудуди қитъаву роҳравҳои бинои маъмурии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ ва бинои навбунёди шуъбачаи бозрасии давлатии автомобилии шуъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд бо риояи қоидаҳои агротехникӣ шинонида шуданд. мақсад аз гузарондани чорабинии мазкур кабуди зоркунӣ ва ободгардонии ягошии кишвар мебошад. дар ҳашари дастаҷамона роҳбарияти мақомоти корҳои дохилии вилояти Суғд иштирок намуда, иқдоми созандаи масъулини бозрасии давлатии автомобилиро ҷонибдорӣ намуданд. қайд кардан ба маврид аст, ки сабзу хӯрам ва ободгардонии кӯчаю хиёбонҳо дар беҳтар намудани фазои экологӣ мусоидат намуда, дар навбати худ ба зебогии муҳити атроф, ҳусн ва таровату зебоӣ мебахшад. дар доираи иқдоми ниҳолшинонӣ бо ташаббуси кормандони бозрасии давлатии автомобилии вилояти Суғд зиёда аз 260 ниҳолу дарахтони сояафкан ва гулу буттаҳои ороишӣ дар заминҳо ва шафати роҳи нақлиётгарди бинои маъмурии шуъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар вилояти Суғд ва зершӯъбаи он дар шаҳри Хуҷанд шинонида шуд. иқдоми созанда дар партави сиёсати бунёдкоронаи роҳбарияти давлат анҷом дода шудааст. парвариш ва сарсабзии ниҳолҳои шинонидашуда дар оянда метавонад мавзеи мазкурро ба макони ободу зебо табдил диҳад.